Дарҳо ҳар гуна мешаванд. Дари мошин, дари сейф, дари ҷевон. Аммо дарҳое, ки муҳаббати шуморо бештар ва зиёда мекунанд, дарҳои бо сифату зебои истеҳсоли Беларусиянд, ки онҳоро ширкати Ромсар бароятон пешниҳод мекунад. Бо нархи аз 500 сомонӣ беҳтарин намунаи дарҳои байниҳуҷравиро аз Ромсар соҳибӣ кунед. Телефон 221-23-23 221-23-23 Ромсар ба сӯи зебоӣ қадам ба қадам. Кӣ сарвазир мешавад? Чаро баҳси миёни раиси шӯрои уламо ва Тураҷонзода ба бастани масҷид сабаб гардид? Ҷиёнхон Ризоевро сангак чӣ тавр кушта буд? Тоҷикистонро кадом хатар дар пеш аст? Барои пир нашудан чиро хӯрдан лозиму, чиро не? Ба ҳамаи ин саволҳо ва бо саволҳои зиёди худ дар ин шумораи рӯзномаи Тоҷикистон ҷавоб хоҳед ёфт. Шитобед, минбаъд рӯзномаи Тоҷикистон як рӯз пеш аз ҳафтаномаҳои дигар аз чоп мебарояд. Кобед, ёбед ва мутолиа кунед.